салому алейкум бародарои азиз, салому алейкум ба кулли мардуми ғариб ва кулли мардуми мусалмоне ки тамошо мекунед. айни ҳол дар душанбе шаҳр ҳастем, дар ватан ҳастем бародарои азиз. худованд аввали аввал ба мардуми ворух мақсад исфара мақсад худованд сабр бата ва ба кулли мардуми мусалмон, ба кулли мардуми тоҷик сабр бата ки чандин мақсад падар модар фарзанд мақсад имрӯз аз даст медиҳад ва чандин фарзанд падар аз даст медиҳад ё модар аз даст медиҳад дар мақсад марзи тоҷикистон ки ҷанг аст байни тоҷикистон ва қирғизистон. худованд ҳамавақт дуо кунем. ман ҳам видеои мақсади видеои ма бародарои азиз, касе ки тамошо мекунед илтимос дар ҳаққи ҳамон бародаро дуо кунем ва дар ҳаққи тамоми мардуми мусалмон дуо кунем ки худованд тезтарак тинҷӣ шавад, худованд тезтарак дар ватан хеле мақсад мушкилҳо паси сар шавад. ҳеҷ кас намехоҳем ки ҷанг шавад. бовар ки ман намедонам ин блогерии мо чӣ ба барои подписчик ягон рӯз бовар ки ягон чишона мебуроранд, сёмка мекунанд барои подписчик, барои просмотр. чӣ ба ягон блогери тоҷик як бор хоҳиш намекунад ки дар ҳаққи ватанмон дуо кунем ки худованд тинҷӣ амонӣ шавад дар ватанмон, ки нигоҳ кунем ки барои просмотр як каса задан, як каса парон, як каса киштан дар ҳамҷа ҳама партофтестанд. аммо як кас видео намекунад, намегӯяд ки мақсад дуо кунем ки худованд тезтарак тинҷӣ шавад. ҳама ҳамин партофтен просмотр бита, подписчик бита, бас кунем блогеро, боварам ки бас кунем беномусиро барои просмотр, барои подписчик надавем. як чизо мегӯям ки худованд обрӯра метиҳад, худованд обрӯра мегирад. ҳазор чира парто агар ҳеҷ вақт машҳур намешавад дар байни халқ, ҳеҷ вақт. мисоли оддитон меорам бародарои азиз, ҳамин қадар аз паси мо зада истанд, кадомаш ба мақсадаш расид. ин ҳамин мисол дада барои тамоми мардуми мусалмон ва тамоми мардуме ки тамошо мекунем, ҳамин қадар мақсад аз паси мо зада истанд, видеоҳо кардастанд, кадомаш ба мақсадаш расидааст. ягон зот ба мақсад намерасад, барое ки зоти пок худованд хеле гуфтагие ки обрӯра худованд худаш метавад ва обрӯра худованд худаш мегирад. барои ҳамин блогеро бас кунед, накитарира хоҳиши ҳаматон дар ҳаққи ватан дуо кунем, видео кунем ки ҳама хоҳиш кунем ба тамоми мардуми мусалмон ки дуо кунем ҳама вақт ватанда тинҷӣ бошад, амонӣ бошад, чӣ ном дорад, ҳама вақт дуогӯи ватан бошед. чӣ қадар салато дар оҷа мардестай, чӣ қадар модаро, бародаро, хоҳаро дар оҷа мардестай, бародарои мо бошад барои просмотр партофтест дар ютуб. бовар ки намедонам барои чӣ қадар мардуми мо беномус шуда ки ҳамин одаме ки дар интернет мешинанд фақат барои просмотр ҳама маҷра мегиранд, мепартоянд, ё ки барои просмотр бародари хича мепартояд, любочи хича мепартояд. бародарои азиз, мақсади як чизгатон мегӯям, бисёр савол метиҳем ки чӣ ба нисбати ин қадар видео мешава, аммо ту ответ наметиҳӣ. як ҷавобтон метавонам бародарои азиз, ҳазрати юсуфа чӣ кор карданд? аз 7 дар худованд ҳафт дар рӯи шине ки аз пас зулайхо кашид, ягон шоҳид, ягон чӣ наёфт ки туҳмат буд. не ки кӯдак ба амри худованд кӯдак хез гап зад, мақсад даказат кард ки ин ҳамин хел аст. барои вақт сабр кунем, ҳамаш ба хости аллоҳи пок мешавад. ҳақиқат вақти соат мешавад. чӣ хеле ки бародармона мақсад далера туҳмат кардан, чӣ кор кардан, накардан, мардак рафт, ҳақиқата дид ки омадиам ба зур маҷбур видео кунем ки против ҳамиҳо гап занем. барои вақт ман ҳамин то ҷои ҳақиқат дора, то куҷо ҳақиқат дора, чизе ки ман мисли шумо дар видео дидам. бародари азиз, барои ҳамин блогери азиз ё ки бародаре ки тамошо мекунен, бояд баъдан асос видеои ман барои намо подписчико ки мо шуморо ҳамата бародар мегӯям, гарчанди ҳақорат мекунем, барои ман муҳим нест ки ҳақорат мекунем, барое ки мо ба худованд рост бошем, на ба ҳар як рости банда, ба худо меган рост бош, на ба дигар чӣ. барои ҳамин бародари азиз, хоҳиши ман ҳамин аст ки хоҳиши ман ҳамин аст ба шумо ки дар ҳаққи бародарони ворух дуо кунед, дар ҳаққи бародарони ки мисол дар оҷа дар
мақсад дар ҷанг шаҳид шидан, дар ҷанг мақсад ягон захм ягон чизе ёфтан дар балниса аст, дар беморхона астай, дар ҳаққи во дуогӯ бошем бародарои азиз. бовар ки имрӯзо мебинем бениҳоят зиқ мезанем задаги мақсад ҳамо бомбаи пушкаи чи задаи пичида одам рехта ис ёнка карда дар ютуб партофтед барои чи подписчик шава просмотр бата. о фикр намекунед ки яке ҳамра бародари ҳамон мебинад, модари ҳамон видеоро мебинад, як чизи ҳамон мебинад, дилаш мезана, мақсад ягон чӣ мешавад. Фикр намекунед як бор ки ҳамон мурдаи ҳамро як хештавори ҳамон мебинад, як бор ягон наздики ҳамон мебинад, чӣ мешавад, ҳолаш чӣ мешавад. то барои просмотр имрӯз кеси ҳамон хештавори ӯ мебинад, чӣ мешавад ҳоли ӯ. авда як видео ки бубро гап зад бу дар ҳаққшон дуо кунед, худованд сабршон битава ба модарошон, хоҳарошон, занҳошон, фарзандошон. аммо не фақат айни ҳол дар душанбе ҳастем бародари азиз. бояд бор дигар мегӯм, дар охир як чӣ гуфтанем бародари азиз, сабр кунед. ҳақиқат ҳамаш рӯи об рӯз вақти соат мешава. гарчанде зинокорам гуфтан, ҳаромхӯрам гуфтан, худованд мега сабр кун, барое ки касе ки дар роҳи ҳақ астай аз ҳама тараф санг мебиёяд. худованд бандаи сабр мекарда киша дӯст медорад ки сабр кун, мега меваи сабр ширин аст. онақа сабр мекунем, ҳақиқата вақти соат меша мефаҳмем бародари азиз. гарчи тӯҳмата гарчанде чизе аст нисбатамон ба ягон таи аҳамият надометем, фақат ҳаракат мекунем дар раҳи рост. чизе ҳаст худованд худаш медонад. ана бародари азиз, фақат дар ҳаққам дуо кунем ки имрӯзҳо мақсад камтарак мушкилиҳо болои сармонам бошад. ана чӣ ном дорад, фақат дуо кунем дар ҳаққмон ки мушкилиҳомон мақсад ана тезтарак буд шававу иншоалло ҳаракат мекунем видеоҳо бисёртарак шава. баъдан бародари азиз, ба дили пир, ба дили чӣ инам дита як касе мигрант менависем, як касе муҳоҷирон менависем бародари азиз, ба дили пир метонем ана чӣ ном дорад билет харидорӣ кунем барои 5000, барои 10000 ки метин. мо ҳеҷ вақт барои 5000 6000 мо ҳеҷ вақт ягон инсоният намехоҳад ки обрӯша барои 5 ё 6000 бифурӯша. барои ҳамин чизе ки ӯ чизое ки голосҳои мебинем, чизое ки мебинем, ҳеҷ вақт сразу бовар карда дар ҳар як чӣ накунем, фирефта нашен, ба дурӯғҳо ягон чӣ нашен. ҳар чӣ ҳаст хос ба хотири аллоҳ рӯзи меша ҳақиқат мебирояд. барои ҳаққи бародари азиз, дар охир гуфтанем ки дар ҳаққи ватан бояд бор дигар мекунем, дар ҳаққи шаҳидое ки дар боруха дуо кунем ва дар ҳаққи худмон дуо кунем ки худованд барори кормон бида. ба ҳаққи ҳамаи мардуми ғариб дуо кунем, ҳаққи ҳамдигармон дуо мекунем ки худованд барори кормон насиб гардона. иншоалло бо меоем ғарибӣ, бо дар хизмати халқ ҳастем. ана бародари азиз, марҳамат на билетҳоро харидорӣ кунем ба тамоми дунё аст. дар номери якаи орзу авиакаса мигрант метонем любой номерашам занг бизанем, ватсап шуда. ан номерои худам дар ватан ҳастам, тоққа метонем бародари азиз дар ватсап муроҷиат кунем. номером кор намекунад барои ки дар ватан ҳастам. дар номери яка ҳам номер шуда ҳам ватсап шуда метонем ки муроҷиат кунем бародари азиз. ана чӣ ном дорад, ҳамаш час. баъдан барои регистрация бисёртарак мепурсидем, бародари камтарак мушкилиҳо шудагиай айни ҳол наметонем, мақсад ҳамун чира ҳамун ҷои дактум регистрация мекардан айни ҳол мушкилош иншоалло ки бартараф шава. бо регистрация ҳам реклама мекунем бародари азиз. ана баъдан бародаро бисёр мепурсем ака чива реклама намекунӣ, чива реклама намекунӣ. бошад бародари азиз, ягон реклама, ягон чизе ки пешниҳоди халқ кунем, ягон чӣ фоидаи ба мардуми мусалмон бошад, дар ватсапи авиакаси муҳоҷирон бинависен. боқи худованд ҳаматон нигаҳбон бошад бародари азиз. ҳама вақт ҳаққам дуогӯ бошед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.